мавсими нави чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 16 сола дар лигаи пешсаф оғоз гардид. имсол дар ин лига 10 даста аз он ҷумла ду тим аз муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ, мактаби махсуси варзиши захираи олимпӣ, клуби марказии варзиш артиш аз шаҳри Душанбе, Регар Тадази шаҳри Турсунзода, Суғди вилояти Суғд, Ҷавонии Ҷаббор Расулов, Хатлон Ҳулбуки ноҳияи Восе ва мактаби варзишии ноҳияи Ҷайҳун барои мақомҳои ифтихорӣ мубориза мебаранд. Дар яке аз рақобатҳои даври аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 16 сола, тимҳои муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ ва ҳулбуки ноҳияи Восе андари майдони рақобат шуданд. дидори дастаҳо дар майдони дуюми варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ доир гардида бо ҳисоби калони 5-0 ба суди дастпарварони муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ хотима ёфт. ҳамаи голҳои худро футболбозони шаҳри Душанбе дар қисми аввал вориди дарвозаи Ҳулбук намуданд. дар дидори мазкур аз ҳайати дастаи ғолиб якбора ду футболбоз Муҳаммад Раҳимов ва Ануш Улуғбеков ба задани ду голӣ даст ёфтанд ва ба исми хеш дублро сабт намуданд. як голи дигари ин тимро Меҳроб Бобухонов вориди дарвозаи Ҳулбук намуд. бо ҳамин тартиб дастпарварони муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ дар даври аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 16 сола дар лигаи пешсаф бо ҳисоби 5-0 пирӯзӣ ба даст оварданд. инчунин дар даври аввали лига дастаи Хатлон бо ҳисоби калони 6-1 тими ҷавонии ноҳияи Ҷаббор Расуловро шикаст дод. мактаби махсуси варзиши захираи олимпӣ 4 голи беҷавоб ба дарвозаи муассисаи давлатии мактаби варзишии Ҷайҳун зад. Регар Тадаз дар майдони худ бо ҳисоби 3-6 аз тими севюми муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ шикаст хӯрд. клуби марказии варзиш артиш бошад дар сафар бо 6 голи беҷавоб бар Суғд пирӯзӣ ба даст овард.